бо ташаббуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ санаи 7 майи соли 2024 аз ҷониби Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид хатнома оид ба эълон намудани рӯзи 25 май ҳамчун рӯзи ҷаҳонии футбол дар саросари ҷаҳон қабул гардид. футбол забонест ки одамонро сарфи назар аз миллату фарҳанг муттаҳид мегардонад. футбол на танҳо бозист, балки воситаи муҳими таъмини сулҳу дӯстӣ дар дунё мебошад. рӯзи ҷаҳонии футбол дар тамоми дунё, хусусан дар кишвари зебои мо ҷумҳурии Тоҷикистон бо шукӯҳ ва шаҳомати хоса таҷлил мегардад. қобили зикр аст ки соли 2024 дар тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар бахшида ба ин рӯйдоди таърихӣ бо фарогирии кӯдакону наврасон, ҷавонону калонсолони дилдодаи футбол фестивалу чорабиниҳои оммавӣ баргузор гардид. ин сана ба мо хотиррасон месозад ки футбол одамонро дар талоши сулҳу субот ва ҳаёти солим ба ҳам меорад. санаи 25 май рӯзест ки футбол дар саросари ҷаҳон чарх мезанад ва дилҳоро аз умед ва шодӣ пур мекунад. ин сол низ дар тамоми қаламрави ҷумҳурӣ мин ҷумла дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ин ташаббуси ҷаҳонии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мегардад.